мақомоти тафтишоти вилояти Хатлон бар асоси қонуни Авф парвандаи ҷиноятӣ дар робита ба тирпаронии шаби 17 марти соли ҷорӣ байни ду оилаи бонуфузи Ботурободиҳо ва Чапаевиҳо дар назди бозори Ҳоҷи Шарифи шаҳри Бохтарро қатъ карданд. ҳамаи 17 иштирокчии он тирпаронӣ ки 3 нафар аз силоҳи оташфишон маҷрӯҳ шуда буд, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шуданд. шаби 17 ноябр баъди қатъ шудани парвандаи аввал байни Ботурободиҳо ва Чапаевиҳо дар назди манзили Илҳоми Ботурободӣ дар деҳаи тоҷирони ҷамоати Гулистони шаҳри Леваканд боз як тирпаронии дигар сурат гирифт. ин хабарро Сомонаи Ахбор бо такя ба манобеаш дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон хабар дод. тибқи манбаи хабар, парвандаи ҷиноятӣ дар робита ба тирпаронии шаби 17 март дар назди бозори Ҳоҷи Шариф дар шаҳри Бохтар, собиқ Қурғонтепа, байни ду авлоди дар ҷануби Тоҷикистон пурнуфузи Ботурободиҳо ва Чапаевиҳо бар асоси қонуни Авф қатъ гардида, 17 нафаре ки дар ин парванда ҳамчун иштирокчӣ мегузаштанд, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шуданд. ҷамоати ба номи Чапаеви ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, зодгоҳи Азизамоҳ Раҳмонова ҳамсари раис ҷумҳур ва Ҳасани Асадуллозода додар арӯсаш, ҳамчунин зодгоҳи оилаи пурнуфузи Соҳибовҳост. ду узви ин оила, Мамазоир Соҳибов ва бародарзодаи ӯ Шамсулло Соҳибов ба духтарони Калонӣ ва чаҳоруми президент Фирӯза ва Рухшона Раҳмоноваҳо издивоҷ карданд. ин хонавода тиҷоратҳои бузурге дар шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ва дигар минтақаҳои Тоҷикистонро таҳти назорат дорад. ҳоҷи Шариф, бузургтарин бозори вилояти Хатлон низ ба номи Шариф Соҳибов, сардори ин хонавода буда, ба Соҳибовҳо тааллуқ дорад.